ҳастанд. Яке аз наберои устод Зафар Аюбӣ, Сафияи Аюбӣ. Чакра чакидан гира, зулхош камидан гира. Чакра чакидан гира, зулхош камидан гира. Ман Сафия Аюбӣ. Хуш омадем ба канали мо Маҷиди Кулобӣ. Рафти рафти рафтанот, сад хайро гаштанот. Рафти рафти рафтанот, сад хайро гаштанот. Аз шумо хоҳиш мекунем я лайк, я подписка, я коммент, ки мо қатъиан дар оянда як гала сурудои нав пешкаши шумо кунем. аз тақдимоти Маҷиди Кулобӣ. салому алайкум бародаро, апо, хуҳаро, мухлисо, подписчикои канали Маҷиди Кулобӣ. бародарҷоно, хуш омадем ба канали Маҷиди Кулобӣ. бародарҷоно, имрӯз дар меҳмонӣ мо ҳастанд яке аз наберои устод Зафар Аюбӣ, Сафияи Аюбӣ. ана якду суруди беҳтарин тайёр кардем, пешкаши шумо мегардонем. бародаро, аз шумо хоҳиш мекунем бародарҷоно, агар имконият дошта бошем як бор лайк абҷӣ канед, адсе комменти хуб бинависонед, ки ҳамин видео то дигарро бубинанд. дастгири шумо пешрави мо бародаро, дар оянда кӯшиш мекунем сурудои навбанаву пешкаши шумо мегардонем. бародарҷоно, як чизиган гуфта намона, ҳаминҷа ямаха меброя, ямаха фурӯшӣ ба нархи арзон бародар каломе ки дар кора рақамоти телефон дотай навор аста, марҳамат дар рақамоти телефон занг занед. ана хоҳарҷон ягон сухани дигар гуфтани дошта бошед, худод мамнун. Ассалому алайкум подписчикои азиз, ман Сафия Аюбӣ. Хуш омадем ба канали мо Маҷиди Кулобӣ. аз шумо я хоҳиш мекунем я лайк, я подписка, я коммент, ки дар оянда мо қатъиан як гала сурудои нав пешкаши шумо кунем. дастгирии шумо пешравии мо. зинда бошем бародаро, марҳамат, суруда пешкаши шумо мегардонем.